салом алайкум дӯсто, дар имрӯза видео ма шуморо якчанд ҷойҳои Дагестана ишон метавам. Шумо бо диққат бишинед, тамошо кунед. Чӣ хеле ки шумо дар навор дидасен, иҷара гостиницаи Риё мегӯянд. Бози мо мерем, бо дигар ҷойҳоша шуморо нишон медиҳем. Чӣ хеле ки шумо дар навор дидасен, иҷара заводскои пляж мегуфтиянд. Мо мерем, ай ҳамаи ҷойҳош навор медиҳем, шумо тамошо кунед. Чӣ хеле ки ман фикр мекардам, дар Дагестан одамо ҳама ба иҷоб мегашта, ине ки мутаассифона ҷое хеле набуда. Ранги Москва чӣ хеле ки фора шуд, ҳамаи либос қатъи мегардад. Всё рафтем, тамошо мекунем навор. ва мо чӣ хеле ки шумо мебинед дар навори мо киштӣ мегӯянд, лодка мегӯянд, ҳами мондагӣ иққати мегаштиянд 5 минуташ 500 рубл местояд. 5 минути гаштантон мо соатша пурсидем, соаташ 6000 рубл. 1 соат ҳами киштӣ қати мегарди дар ҳами баҳр 6000 рубл медояд. хоб мерем, бо тамошо мекунем давоми видеоро. ана ки дӯстон омадем, ай ҳама ҷои қизиқии наворда бо диққат гӯш кунед. коме ки ёфт 100 рубл мукофот пулӣ. чӣ хеле ки значок ишон додестай, ҳами дар дуруи ов чияй, коме ки ҳамира ёфт ҳами чизай, дар комментария бинависа, 100 рубл мо мегузаронем дар шотиш. ва дӯсто, баъд аи мо рафтем ба ресторани Риё. ресторан беҳтарин ресторан буда, фақат меъморӣ кардагиай, чӯбои деревяни қатӣ ками хел сохтагие ки ганда ба зеб маъқул шид. шумо ҳам тамошо кунед, на наворату ахша беҳтарин ҷо буда.
дӯстои азиз, ин ресторан аз 3 этаж иборат мебошад. Якта таҳт, 2 этаж дига боло ба боло. ҳозир ман шуморо дар навор нишонтон метавонам. навози мо дар дуюм этажем, дар таи ҳамин этаж аст. ҳозир бо мо боло баромада шуморо ишон медиҳем. 3 этаж. Нигаҳ кунед, танҳош чӣ хел ба зеб кардагӣ. Ҳама кандакория. Инаи 3 этаж, раи 3 этаж. Яшира фаромӯш кардам бигӯям, чун ин болои устал дар тигмача вақте ягон чи даркор шудам, тигмачаро межиқӣ, офитсиантҳо доида карда меёранд авқот, чой, чизе ки дар гулч. ба ҳамин видеои имрӯза ба анҷом мерасад. Видео ба шумо махсус бошад, лайк, комментария, дар канал подписатсия кунед.